Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom DJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 24 ноябри соли 2021 1000 рубл 151 сомониву 10 дирам, $100 1129 сомониву 99 дирам. Дар имрӯзанабормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ пешкаши шумо мегарданд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархҳо аз 35 000 сомонӣ сар мешаванд. Барои ҳамин ҳатман аввора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписаться кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависен чӣ хали хона шумо дар куред. Бисёр бад гап намезанем, рафте. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Нуробод 8 сотиқ заминай, фундамент, подвал ҳамаш ҳаст. нархаш 65 000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай имо, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom DJ гап занед. фурӯшӣ дар шаҳри Левакан пештар аз Сарбанд духонага бо масоҳати 52,7 метри квадратӣ дар чормошонаи бинои советӣ. нархи хона 155 000 сомонӣ мебошад. бо муомилаам дорад. об ва барқ доимӣ. аз роҳи калон 40 метр дур аст. дар пеши хона бозор, мактаб ва боғчаи кӯдакона мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонагара сехонага кардагианд, кухнира балконро вардагианд. барои ҳамин дар сеюм мошинаи бинои советӣ ҷойгир аст. масоҳати хона 40 метри квадратӣ мебошад. пеши масҷиди Аминҷон, доми 48, алехтараш ноҳияи Фирдавсӣ 61 микрорайон мебошад. кухни гарнитур, термикс, кондитсионер, прихожка мемонад. нархи хона 36 000 бо ягон сум арзон мешавад, мегӯяд соҳибаш. рақамош дар рӯи экранай. марҳамат, аз номи каналмон гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Халкачар. 6 сотиқ замин, 3 дар хона, яташ беремонт, дуташ ремонт хатӣ. 65 000 бо арзон ҳам мешавад. харидори конкрет набоша, айпеш бина савдо мекунем иншоалло. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Файзрес, ҷамоати деҳотии Симиганҷ. 6 дар хона, ҳамом, об, свет ҳаст. дар хона 2 калоди 35 метра, 6 сотиқ замин. нархаш 170 000 сомонӣ. оби чашма отдельно худум овардагӣ мега соҳибаш. 2 калоди 35 метра дора, установка кардагиай. гирди хона маҳкамаи симем блоқатӣ. якум этажаш 2 дар хона дорад, ремонт кардагиай. дуюм этажаш 4 дар хона, як коридори дароз, кухниш, ҳамомуш дар дарунаш. марҳамат, боз савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. мактаб, магазин, масҷид ҳаст дар наздикиш. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвонда, пеши пости терминал. дар пеши хона тамоми маршрутка ҳаст. навастройка мебошад. духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар панҷум ошшона қарор дорад. 3 дона телевизор, холодильник, термикс, мебели деворӣ ҳамаш меистад. нархаш 250 000 сомонӣ. срочно фурӯхта мешавад, бо арзон ҳам мешавад. алиш мешавад бо ҳавлӣ дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, деҳаи Навобод. 12 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 веранд, подвал, тарафи роҳи Варзоб, баъди якум тарозу, якум паворот мебошад. нархаш 80 000 рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp дорам.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе яхонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои навастройка. Хонабе ремонт мебошад. Коробка. Худи бино аз 5 ошона иборат аст. ҷойгир аст дар пости Чимтепа. Нархаш ҳамаги 119 000 сомонӣ мебошад. Перегородка, монтаж, катур кардагиай. Дом дар роҳи калон қарор дорад. Мактаб наздикай. Доми 5 этажа подвалдор. Ремонт мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. Марҳамат. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғарак, Хириксойда 8 сотиқ замин, нархаш ҳамагӣ 35 000 сомонӣ. Ва боз дӯстони азиз, соҳиби ҳамин замин боз хона дорад дар ноҳияи Данғара, Шахбурда. Иш аллакай 8 сотиқ замин, 14 хона, баня даруношда, подвал дора, кат боложда. Туалети 3x3 дар ҳавлӣ кардагӣ, гирду семблоқати кардагиай маҳкама, яъне дарвоза дорад. метавонем 50% сумша пешакӣ тиен, дигарша 1 ё 2 сол пас, ё ки мошини қати алиш мешавад. нархи ин хона, яъне ҳамун Шахбур будагӣ 250 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, посёлкаи 402, 8 сотиқ замин, 2 дар хона, калидор, боз кухни, баня, ошхона, кладовка ки нопурра мебошанд вайҳо. хонаҳо бошанд ремонт кардагӣ, тайёр, медрои зиндагӣ мекунӣ. гирдош маҳкам, боз семен блок. об свет ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Тоҷикистон, WhatsApp, имо доранд. нархи хона 95 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар дуюмо шонаи бинои навастройка бо масоҳати 32 метри квадратӣ, ҷойгир аст дар ноҳияи Сино, политехникумда. хона падъабой тайёрай, дом худаш аз 6 ошона иборат аст. нархи хона 180 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, духонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар Дӯстии халқҳо, доми 28, срочно фурӯхта мешавад. мактаб Садиқ бозори Нехӣ дар наздаш мебошад. нархаш 230 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар яхонага бо масоҳати 26 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. худи дом аз 4 ошона иборат аст. хона хайр ремонт бигем надорад, ҳамин падъабой бигем хубтараш. нархаш 128 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар 10-умо шонаи бинои навастройка. хонабе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар Зарафшон. худи дом аз 13 ошона иборат аст. назди роҳрӯ парои бузургчаи Зарафшонда. нархи хона 250 000 сомонӣ, савдоам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, яхонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ, шумора метавонед ду хонага кунед, дар 9-умо шонаи бинои навастройка. хонабе ремонт мебошад. коробка қарор аст дар 31-32 микрорайони шаҳри Хуҷанд, назди кафеи Суман, рӯ парои паркда. нархаш 195 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ, шумояро метавонед сехонага кунед. 70 квадрат барои сехонага более-мене мешавад. дар 5-ум ошонаи навастройка, дӯстони азиз, худи дом 6 этажая, лифт дорад дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд, назди больницаи вилоятида.
алиша мешавад ба мошин нархаш бошад 295 000 сомонӣ, чихеле ки гуфтем алиш мешавад ва арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кори шумо. Худо нигаҳботон боша.